Зури Аллоҳ дар ин буд, ки имина барои Ҳазрати Алӣ, ки Ҳазрати Алӣ барои паямбара чӣ хеле ҳифз карда буд. Ин ҳами сураҳош омадаги, бия бурдан боло шаҳр чӣ бигирам. Инам беози муаллиф китоб бояд чӣ кунам барои бародаро, чӣ нашавад. Ина тарҷума Абдулмуҳаммад Ояти Қуръони Маҷид. Ина Теҳрон. Якум саҳифа ба ҷое ки алҳам боша, ина ҷа ҳеч нест, ҳеч нест. Якум саҳифа ба ҷои алҳам мешавад зикру сажда. Аллоҳумма билҳаққи анзала. Э, ҳами тош Теҳрон навистаги аст, доказательство то что мисол ҳами шиао кардагиан ҳами китоба. Баъд ҳамн ояту сура гуфтум, кадом сура гуфтум? Ин аст Али бин Амиралмӯъминин Али бин ҳамин Али Ҳазрат Али Мутолиба. Алайҳиссалом нозил шудааст. Алайҳиссалом, инҷа ане алайҳиссалом. Ин аузу биллоҳ, бародаро.